салом ба ҳама тамошобино, подписчико, комментарчико ва умуман ба ҳама мардуме ки ин видеоро тамошо доранд. Нашри навбатии барномаи чақчақи сериёзниро пешниҳоди шумо мекунем ва дар ин барнома мо як касеро даъват кардагем ки як актёр, ҳаҷвнигор ва ба наздикӣ фаҳмидем ки сарояндаи хубам буда ва бениҳоят овози форам дора. Кучкар бо лақаби дуюмаш Бэтмен. Хуш омадӣ бародар ба барномаи мо. Ташаккури зиёд. Саломат бошен. Салом дӯстони азиз, салом ба кулли мардуми Тоҷикистон, дӯстони азиз, ҳамаи шуморо Худованд нигаҳбон боша. Мардуми ғариб, Аллоҳ ёру мададгори шумо ки дар ғарибӣ, яъне ки карантинда гуфти гапо дар хона будем, баъзеҳо кор ва фаъолият карданд. Худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон боша, падару модарое ки дар ғарибианд. Беҳтарин суханҳо. Ҳарчанде ки ай номи барнома фаҳмида мешавад ки барнома ном дора чақчақи сериёзӣ, яъне ма бояд дар инҷа қатита сериёзна чақчақ кунаму бе хандаву бе ягон шӯхӣ. Лекин ҳар боре ки ма тара мебинам бародар, ма наметавонам хидмат сериёзӣ гирифта, яъне рӯ ба рӯи ту ма бе ханда шишта наметавонам. Ба ҳамин хотир хай бародаро кам-кам сериёзӣ ҳам мешавем, кам то ҳадди имкон ва кам-кам хай шӯхиё ҳам мекунем, чақчақи сериёзӣ мекунем. Қатӣ бародармон Кучкар, номи аслиш Алиҷон. Ташаккури зиёд. Барномаи мо ай ду қисм иборат ай, яъне ду раунд меган. Якум раундашда мо саволои ай давраи ҳозираву ай кӯдакиву умуман дар ами зиндагио, дар зиндагӣ чӣ коро ай сартон гузаштагӣ ай саволо оиди ҳамин чиз мешавад. Дар дуюм раунд каме саволое мешавад ки мумкин баъзеҳо дар ҳамхели саволо ҷавоб дода натонанд ва баъзеҳо дар неприятни боша, лек баъзеҳо гуфти рӯзҳо с гордостию ҷавоб додан мегиранд. Тайёрен ба саволо? Бале. Сар мекунем якум раунда. Тадан! Одатҳои бад дар худи ту. Одатҳои бад? Яъне одатҳои бад чиро мегӯянд? Нос, сигарет, кӯчагардӣ, дигараш? Нос, сигарет, яъне ки одатҳои бад ман хеле надорам, яъне ки сигарет, нос, арақ ман хеле чизоро истифода намебарам. Яъне ки шаваку кӯчагардӣ, яъне ки ҳар вақт ҳамин кӯчагардинам вақти соат дора, яъне ки мо ай кор, яъне ки мебурем кор, вақти сиёмкода бошем, баъзе вақт шав дер мебиём. Хона дер мебиём. Вақти айхоб хестанад соати тои чанд ай? Вақти хоб мехезам соатро нигоҳ мекунам ки не аки бе соат хоб мекунам, мебинем дар соат мебинем соат ай 5-6 да мехезам. Соат 5-6? 5-6 саҳар. Беҳтарин. Ишқи аввал кай буд? Ишқи аввал? Чӣ буд мо кор надорем, кай буд? Ишқи аввал буд? Набуд нест, буд. Ҳамада буд, медонӣ? Ҳамада буд, яъне ки бе ишқ, яъне ки одам худша тасаввурот карда наметавонад, барои ки шоиро ҳам шеър менависанд, ошиқ шидагианд, яъне ки як чизи худша менависанд. Ама дар синфи мегӯем панҷим, шашим ошиқ шидагиам. Панҷи, шаши? Хеле худат пешрафта буд. Ака ошиқи кӯдакӣ буд. Фаҳмидам. Неки то синфи Якам тарака ҳамун ошиқи кӯдакӣ қисса мекардӣ? Ягон ҷои хай ака азбасе ки мо дар интернат, яъне ки дар интернати шаҳри Душанбе рақам 1 мо дар ҳамҷо таҳсил мекардам. Дар ҳамунҷо ман ошиқ шидагиам ба як духтараке ки хай унҷо у вақто кино мемонданд, я шав кино мемонданд. Кинои индиски ҳам мемонданд? Кинои индиски мемонданд. Тамом тай ҳамунҷо. Баъд мо ҳамун хеле ошиқ шидагиам. Мақсад хай ак мо якҷоя шида ки натонистем, хай дӯстуш медоштам. Аки ошиқи буда. То кай давом кард? То синфи бигем ай панҷи? Ай панҷи то синфи 7-8. 2 сол 3 сол. Хеле ғайрат кардам. Лекин он намедонист як чами гап дорем ки он намедонист. Ранги ҳамун як сурат аврӯз дидам, мега ки толка в Таҷикистоне духтар арӯз тайне ки ӯ худаш намедонад. Лекин дар ҳақиқат ҳамин кор ҳаст ки мақсад ки вай намедонист ки ман ӯро нағз медидам. Ӯ намедонист ки ман дар ҳаёт вуҷуд дорам ё ки не.
ай хе мешнохтад медонис ки ам хели одам аст яъне ки лекин намедонис ки ту дӯстш ман намедонис ки яки дӯстш медоштам панҷате брат ман ами хели рӯзора гузарондам яъне ки ман бо дар борааш шеър навистагӣ будам ту метавони да ёдат аст ягон чубане ман то ҳозир рақам ман имконият шава ман аранжировкаш мекунам мехонам гули хандон ҷон гули хандон чаро рафти аз ман о гули хандон беҳтарин бародар ташаккури зиёд яким самостоятельный доход кай буд яъне ай падару модар сум нагирифта яким бор худат ба чӣ роҳ пул кор кардагӣ якум бор яъне ки сум кор кардани ман гуфти гапо чой мефурӯхтам ту чой ай ҳамун замони кӯдакӣ мефурӯхтӣ ман мефурӯхтам чӣ маъно мефурӯхтам ҳамун вақташ яъне ки чой савдо мекардам дар магазино ранги ҳозира доставка не хали не дар дастам як чойнику дар як дасти дигарим пиёла стакан братан ман ин хеле чиза фақат дар кинои ҳиндист ки дидагием ки худа дидагӣ кателак ё чойнак дар дасташ дар дасташ стакан мегардад чай гарячий чай анам хали ман чой мефурӯхтам ман дар тоҷикистони хеле чиз надидам бача якам худо дар ҷози некардасти ба худо ман дидам дар пеши таксиҳои кулоб мерафтем мо мисол пеш таксиёда баклашкаи чой хунук кардагӣ буд мисол хунук мекардан меовардан 1 сум 2 сум мефурӯхтанд не ки чойнак ман надидам бо чой гарм мегардондӣ чой гарм мегардондам мақсад ки чой мефурӯхтам да ҳамон вақто ки чои гарм да биёфтам мақсад як дастанда стакан як дастанда ба ғайри чойфурӯшӣ чӣ коро кардӣ ба ғайр аз чойфурӯшӣ ароба кашидагим салафан фурӯхтагим яъне бучку кардагим хлеб фурӯхтагим инам хеле коро кардагим да беҳтарин мошин шудагим мошин ай ҳама бо ина як популярни кори бачаҳои ҷавон ки ай сари бисёриҳо гузаштагиай кондуктор кардагим ман кондукторӣ кардагим медони ҳисоби ҳамун кондукторӣ бо ман соҳиби телефон шидагим не наёфтам харидам оилӣ гирифтам мақсад як моҳ қариб ҷамъ кардам 100 сомон бо нархи 100 сомон ман якумин телефоне ки ман истифода бурда будам яъне ки ҳисоби кондукторим буд сони эриксон харидагӣ будам дар ёдам аст ки 100 сум дода будам қатъи симкарташ дода будам симкартаи бавилон то ҳозира ба ёдам аст номеротам дар ёдат ҳаста дар ёдам ҳаст 918 брат тра памятат дини бад буда дар ёдам ҳаст 918 якам тарак фикр кунӣ дар ёд меям не ҳаме охираш ҳаст 2180 буд фаҳмом калимаи дӯст медоштагит калимае ки дӯст медорам яъне ки калимае ки ман дӯстш медорам и калимаи модар беҳтарин 7 карат 8 7 зарби 8 баробари чанд мешавад просто савол ман ту медонӣ ки ҳозир инами баъде ки ман ҳамин савола додам ту янамуд реаксияе додӣ ки уже ман хит кардам ки ту дар вақташ дар мактаб дарси математика равоб қад дӯст намедоштӣ не яка математика вақте ки дарси математика мешид ман бовар ки дар стадион будам девулагари даводав ман дар стадион будам не ки ака 7 кара 8 ақаллан 2 кара 2 мегуфтӣ 7 кара 2 кара 2 4 мешавад 7 кара 8 7 кара 8 чанд мешавад хайна марда гори ту саволи мара ҷавоб текана ҳамин саволе ки худат додӣ худат ҷавоб текани чанд мешавад брат ман ин саволора тайёр кардагим барои савол додан яъне ки ман ира пешакӣ ҷавобошон аз худам фикр накардам ин савол яке роз ман дурӯғ бигум ту меги ки дурӯға ростай не ман медонам ҷавоб чанда тавал бу худат намедонӣ просто ака ҳамира ҷавобшо агар чӣ хелос ман не ман ина навистагӣ нестам просто 7 зарби 8 навистагӣ тамом ту бугу ман намедонам ман саволи туро ҷавоб метавам бугу не ки ба як шарт ки ту бугу ки ман намедонам
медони я не ту медонӣ баъд ман медонам агар ту чӣ ба ӯзи гуфтӣ намедонам не ман ҳол нагуфтум намедонам майли ман намедонам намедонӣ не Дидӣ? ман ҳамин дарси математика ҷура набудем турам дар стадион будӣ охи не ман дар стадион не ман ҳамин тағоёму модарам ҳамин хонагиҳо бисёри баъд карат мара шинондагӣ будан ҳамин бехи девора фақат дафтар пушти дафтари математика фақат карат дар тавош дилгир шидагӣ будам ки ҳам дигар дар ёдам нест ягонта чанд бор угл истодагӣ марда гори пиштиани карат беҳис ӯра намеша ҳисоб карда ака медонӣ чанд мешавад ман тра мегум не ки ира сахранӣ ки дар калад бо ягон каси дигарам пурсӣ бугу не ман ҳар барнома дар карат алиш мекунам ҳама дар 7 караш намегум ки 56 мешавад дидӣ охи на ту медонӣ ман мегум ку ту медонӣ 7 караш дар ҳақиқат ҷавоби шумо дуруст 56 бешухӣ бале фикр рост хобби яъне шуғли дӯстмедоштагии шумо шуғли дӯстмедоштагӣ ман ин футбола якам футбол ана ай ҳамиҷа уже маълум шуд ки ту барои чӣ карату математикаро пардохта стадион да мегашта ман футбола дар ҳақиқатан футбола ман дӯст медорам барое ки футбол як варзиши рӯи ҷаҳонӣ ҳастад ки мақсад ҳама дар футбол машғул ҳастад ман фикр мекунам ки духтаро ҳам бозӣ мекунанд ин футбола беҳтарин сабаби гирияи мард ва умуман мард кай метавонад гирия кунад мард ака бисёриҳо мардо фақат дар як ҳолат гирия карда метавонанд ки ё модарашон бемор мешавад ё ки падараш бемор мешавад ё ки модараш аз дунё мегзара ё ки падараш аз дунё мегзара ҳамун вақт як лаҳзае мешавад ки мақсад ки фаромӯшнашаванда мешавад яки як зарбаи ногаҳонӣ мешавад ки мақсад мефаҳмад ки падараш ё ки аз дунё гузашт ё ки модар ё ки мега ки модар яъне мард фақат танҳо дар вақти мотаму дар вақти ягон каса аз даст додан дар вақти ягон наздикош бемор шудан дар ҳамин ҳолат фақат гирия карда метавонад не дар ҳолати дигарам гирия карда метавонанд ака ҳар кас ҳар хел гирия карда метавонанд яъне ки мард ман фикр мекунам ки агар бифаҳмад ки ё ки модараш ё ки падараш бемор шуда ё ки аз дунё гузашта ҳамон вақт метавонанд ки бисёр ғамгин яъне ки бисёр ҳам аз таҳти дил яъне ки гирия мекунанд ашк мерезанд маркаи мошини дӯстмедоштагӣ марка дӯстмедоштагии мошинама Opel Caravan нигоҳ ки ба таи экранам хеле Opel Caravan дидид гуфта гузаштаиста дидиш надидиш ҳоли видеоро монтаж мекунем дар ютуб ба мебиниш рафтаиста охе ҳамин мошини хидма охе то имрӯз чанд намуди телефон истифода бурдагӣ дар ёд ҳастаям ҳамин якум гуфтам ку якум телефоне ки истифода бурдагиам ҳамун вақташе ки ман ай кондуктори кор кардагӣ будам ҳамун вақт 100 сомон ҷамъ кардагӣ будам ҳамун телефон яъне Sony Ericsson буд ба то ҳозир ака як телефоне ки бародарам яъне ки дар зодурӯзум падарка кард яъне ки туҳфа кард А8 плюс оиди татуировка чӣ гуфтанӣ татуировка наколка мегӯянд ку дар танаҳошон мезананд як кабуткати менависанд намедонам ака ман ҳар каса ака баъзе нафаро ака чизи хичона ки ман намедонам не ки ман дар ҳаётум кадаги нестам чиза кадаги нестӣ не ки агар ҳамин хеле имконият пайдо шавад ту мекунӣ ҳамин коро ягон наколка ягон дила корча не ака не дар кор нест яъне ки тамоман маъқул нест ҳамин чиз фаҳмом агар як имконияте пайдо шавад ки қатъи тамоми мардуми рӯи замин метавонӣ ки як бор селфи кунӣ яъне сурат бигирӣ қатъиш кира интихоб мекунӣ як бор як нафара тамом селфи қатъи модару селфи мекунам мест ака модар қатъи беимконият ҳам метавонӣ бигирӣ не ака хай ака дар ҳаёт як бор як селфи ҳамин ба модарам ба падарам хай ака раҳмати падарам гузаштаги қатъи модар раҳматшон кунам охирон бор кай ашк резонда будӣ ашк охирон бор яъне ки ашки сидқам буд аз таҳти дил буд яъне ки ҳамун вақте ки
ма дар туй будам, яъне ки оилам. Чӣ кор мекардӣ туйда? Даъват карда будам? Не, ман камерачӣ будам. О, ту камерачӣ ҳам кор кардӣ? Ман мерам камерачӣ, мана фаҳм надорам. Ту ҳозир агар иққаи дигар савол бутем, ту як гала бо коротам мумкин ягон ҷода механика ҳам кор карда, ягон устои мошин. Не, мошин кор кардагим, устои мошин. Ма, биё дигар вала мегӯ. Электрик кор кардагим. Электрик ҳам кор карда. Сварщик. Не, электрики мошин. Яки ман шогирд будам. Фаҳмам. Баъд давоми қисса? Ашки ки аз сидқаам буд, яъне ки ай таҳти дил буд. Ҳамон вақте ки ман дар туй будам, яъне ки дар туй бояд ман сиёмкачӣ будам, камерачӣ будам, ҳамон вақт ман аз ҳамон оилам бояд таваллуд мекардам, не ки ҳамон моҳ не, яъне ки моҳи дигар, яъне ки як моҳ пас бояд таваллуд мекард. Яъне ки 8 моҳа, яъне ки ҳамон оилам таваллуд занг мезанад ки ҳам хеле ситуатсия шидагӣ. Бахшиш пеши гапат, ҳам хеле фаҳмидагим ки 7 моҳа ё 9 моҳа таваллуд шава, риск надора, 8 моҳа риск дора меган. Та ҳамин сабаб камтарак? Ба ҳамин хотир ман, яъне ки ман фаҳмида будам ки ҳам хеле 8 моҳа намесуда. Риск ҳай, а? 8 моҳа намесуда, як бар ҳамин хотир баъд ман фаҳмидам ки намесуда, ман ба ҳамон хотир гиря карда будам. Яъне ки ай тараф мақсад ту дар туйхонаи ответственность мақсад тай дасти тай ту бояд камера кунӣ, на партои бирай, аю тараф оилаву зиндагӣ. Яъне ки ман ҳамон вақт натонисти бад рафт. Не, ман фикри туя накардам. Ман мақсад ҳамон камера партофтам, ҳамонҷа бо шогирдо будам, мақсад камерара гирифтам. Ман як хат кардам, больница рафтам. Хай гуфтам ки ҳамон ман дар ҳамонҷа гиря кардам. Дар ҳақиқатан ман дар ҳамонҷа гиря карда будам, барои ки якум фарзандам буд. Хай намхе. ҳозир шукронаи Худо, яксолаву ду моҳа, ба Худо хирсанд шудам. На ҳама кӯдакҳо дар ин вақт, яъне дар 8 моҳагӣ ҳолатшон хуб мешавад, яъне ки зинда мемонанд. Худованд бениҳоят меҳрубонӣ кардаи дар худат. Бале, ака бисёртар ака ҳамон ҳозир занг мезанад, як қатиш гап мезанам, мега ки дада какалот. Ака хеле бисёр гап намезанам, мақсад ки медонад бояд чӣ бугада, дада какалот. Худованд ки ҳамон нафарое ки соҳиби фарзанд нестанд, худованд соҳиби фарзандшон бигардона, умри фарзандотона дароз куна. Аллоҳи меҳрубон ба ҳамаи шумо мехоҳам ки худованд фарзанди солеҳу солеҳа ато бигардона. Ташаккур. Орзуи ягона? Орзуи ягонаи ман ҳамие ки дунё тенҷи амонӣ бошад. Яъне ки ҳамин касалӣ, яъне ки вирус айбайн бираву боз ҳамун чӣ хеле ки пеш буданд, яъне ки дӯсто, рафиқо, яъне ки оилаҳо ихе салом намекарданд, яъне ки ҳозир чӣ як метру чанд қайми ихе салом накунанд, боз ҳамун дар оғӯш гирифта салом кунанд, яъне ки меҳру муҳаббат канда нашавад. Ташаккури зиёд. Гуфти гапҳо якум қисми барнома, яъне якум раунди барномаи мо тамом шуд. Мегзарем ба дуюм раунди барнома. Иҷода камтарак саволои камтарак вазминтараканд. Хай боварӣ дорем ки ту дар неприятнӣ намешавад ва ту ба дили пур метавонӣ дар ин саволҳои ма ҷавоб дода. Хай имкониятро мебинем. Мегзарем.